чокади шогир видеора сар додӣ ё не? استاد سرش دادم سرش کترم рафтем агане. Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардори азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Дар имрӯза навор я мошини нива роӣ кардагиян я мерседеси грузавой ана культиватор барои картишкара клан мекунам. Хеле аппарат аст бардори азиз я техника астай. хонаҳои заминӣ гӯш кунен ай киҷо астай. хонаҳои заминӣ ай шаҳри Ваҳдат 80000 сомон. Ай шаҳри Душанбе хонаи заминӣ астай ана шаҳри Норак ноҳияи Рӯдакӣ ноҳияи Файзобод будагӣ хона 90000 сомон ай. Ва дӯстони азиз бе квартира ҳам намешавад ку бисёри бардро квартира харанд. Квартира астаи шаҳри Бохтар, шаҳри Душанбе ва шаҳри Хуҷанд ва дигар чизои арзонам бардро ҳами видеора то хиш агар буковӣ миёвӣ. Тамошо кунед хулоса. Аз куҷо хона замин квартира дар кӯлай дар комментария бинависед ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, мисол мақсад мефораш ки тезтар бифурӯшам, тариқи WhatsApp дар ман роиш кунед. Ман барои харидоро я рекламаи созиш мекунам. Мисол яке мехаранаш да. Мисли ҳар вақте доналайкира шлопки шаб ё муза шаб кунед. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед ака. Мерем ососта. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ами территория дабардро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бе пул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд нарш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред ана ки шеринар видео сар мешава ҳозӣ ана кор да бошӣ я 10 минут перекур ки наушникора биза видеои мара тамошо ки хона да бошӣ ужун кеса бошӣ бародар иштиёитон агар дар раҳо меса бошӣ метро ё мисол ё ягон автобусда шеринар видеора дидӣ ҳатман я дона лайки беплам хеб биҷиқа ки ана ки бардорои азиз навор сар шид ба қизиқ то охиша тамошо кунед квартира хонаи заминӣ ҳамаи чи ҳастай рафтем апашко модаро хоҳаро я фирмара шумо да тавсия метаҳем кор фақат барои занҳо ай фарқиш неста шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен ними рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанқа даромад дора апашко модаро хоҳаро шумо бинависен бигӯен ки номерҳоро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам бародарои азиз илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай дӯстони азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза бардорои азиз оз ҳами се чизе гап мезанам ҳар сеш а як бародара як номера мисол метавонед ки занг бизанед маълумоти ҳар сеша бигирен срочна мошини фурӯшӣ нива соли баромадаш 2003 нархш бардорои азиз 30000 сомон мега арзон мешава дуюм чизаш бардорои азиз мерседес грузавой соли баромадаш 1996 дизелай турбо дора нархи бардорои азиз 40000 сомон ин мерседес бардоро дар Душанбе дар любой ҷо савдо мешавад барое ки ҳама ҷо дар ин мерседес мегаштай дӯстони азиз культиватор барои ана карточка клан мекадай ҷӯйбор мекашидай ҷӯйбор ана мекашидай и саюзия бардорои азиз нархша 9000 сомон мега арзон мешава адреси ҳами ҳар се чизо бардорои азиз ана ноҳияи Тоҷикобод ҷамоати ҷангари шоҳ деҳаи Кули Калон грузавоиш бардор чӣ хеле гуфтам шаҳри Душанбе мисол Қирған ана Хуҷанд ҳама ҷо мегаштай хай мисол номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара мегирен ина бардорои азиз ҳар се ҳами чизо нархошон ҳам навистагиам соли ина мисол нива 2003 будай соли грузавоиш мисол грузавои мерседесаш 96 сол нархош ҳам навистагиам занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз мегзарем аки ба сеюм эълони имрӯза хонаҳои фурӯшӣ сар шид ба қизиқ гӯш кунед нами хонаи гап мезанам бардорои азиз ҳами срочни пулуш дар корай
ҳамин да тавое ки пулаш дар кора бардурои азиз гарани арзонаш футесай бу хонааши бардуро қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлол 6 сотиқ заминда ду дархона я веран баня ҳоҷатхона хезондагӣ тайёрай болош нопӯшондаи документош 100% сертификат қарор иҷозатномаи сохтмон ҳамаш ҳастай мактаб магазин масҷид балниса бардуро дар қариби ҳамин хонае мақсад ҳама ҷош созай ҷош зур будай нарша бардурои азиз ай сабабе ки срочни пулаш дар корай 80 000 сомон мефурӯшумаш 80 000 сомон срочни пулаш дар корай 390 000 рубл мешидай номерои телефонаш номерои расияша имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз мегзарем ба хонаи навбатӣ ин хонаи фасоне дестен қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ мясакамбинатда деҳаи дарвоз хонаи детаҷа бардурои азиз 2 сотиқ заминда ҳамагӣ 5 дархона кардагӣ хонаҳо ремонт дора овсвеч 24 соат ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ошхона баня ҳоҷатхонарам доштай нархи хона бардурои азиз 500 000 сомон мега 500 000 сомон арзон мешава касе харидор бошен ана ё 4 комната ё 5 комната квартира дар шаҳри душанбе ам боша алиш мекадай 2 480 000 рубл мешидай номерои поёнгиш имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз монда набошен лайкҳоро фаромӯш накарда бошен мегзарем ба хонаи навбатӣ хонаи дестен бардуро заминаи қарор дорад дар шаҳри норак тарафи тутқабул ҷамоати пули сангин деҳаи яхпул лави дарё будай бардурои азиз ана пушти дачаҳо 6 сотиқ заминда 5 дархона кардагӣ 4 хонаш ремонт дора баня бардуро ҳам дар дирин дора ҳам дар беринаш овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош сертификат доштай гирди хона маҳкам ошхона баня ҳоҷатхона оғалам бардуро дора дар беринаш нархи хона 300 000 сомон мега 300 000 сомон бовар кам пул мешид ҳози мехаридимаш да ҷои зур да будай ана бардурои азиз номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp дора занг мезанен маълумоти бештара мегирен пули урусӣ қати 1 480 000 рубл мешидай. дӯстони азиз бо диққат дака гӯш кунен ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ поёни чортут деҳаи ҳазора дӯстони азиз ай политехникам то ҳамин ҳавлира 10 ё 15 минута раҳ будай нигаҳ кунен ай политехникам то ҳамин ҳавлира 10 ё 15 минута раҳ гӯё ки ҳамин душанбе дайда 4 сотиқ заминда як хонаи времянка кардагӣ фундаментҳои хонашам рехтагиай ана свеч ҳастай бардурои азиз качаям дора ҳуҷҷатош 100% гирди ҳавли маҳкам нарша 160 000 сомон мега касе харидор бошен арзон мешава пули урусӣ қати 850 000 рубл мешидай. дӯстони азиз хеле ки гуфтам ана и ҳавлӣ дар ноҳияи рӯдакӣ мисол дохил мешава не ки ана рай ами душанбеда қарибай ами политехникам то ами ҳавлира 10 ё 15 минута раҳ будай мақсад ҷои зур 4 сотиқ як хонаи времянка чӣ хеле гуфтам ина бардурои азиз дар ҳамин видео чӣ хеле ки мебинен ана фундаменти хонарам рехтагиай мисол бо номерои телефонаш ҳаст ҳарди номерош WhatsApp дора поёнги номераш номерои расияша WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара мегирен ина фундаментҳои хонаш даи пара ана як хонаи времянка сохтагиай гирди ҳавлиш ба сменблок маҳкаме бардурои азиз ҷои зур да будай хай касе харидор бошен занг зада маълумоти бештара бигирен. куҷое ки хона намондесам бардуро дар комментара бинависен агар ҳозираш дар хона дар кор набоша просто бинависен ки савдотиҷи беҳтарин инам хадастгирӣ кунен. дӯстони азиз ана и хонаи фасон бовар ки нархиш арзонай касе ки бардуро аз ноҳияи файзободен бешухи хонаи арзонай даст натен гӯш кунен хонаи фиши бардуро қарор дорад дар ноҳияи файзобод деҳаи файзобод дошта будай 7 сотиқ заминда ҳамагӣ ду дар хонаи фасон кардагӣ ремонти хона погиза ами замонавиай ремонти хонада меҳнат кардагиай овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100% ошхона баня ҳоҷатхона дора ана қарибишда мактаб ана ва масҷид наздик будай мақсад ҷои зур нарша бардурои азиз 90 000 сомон мега
нигоҳ кун нарха чӣ нархи зур 90,000 сомон мега арзон мешава ё ба квартира дар ноҳияи Файзобод Алишам мекадай 430,000 рубл мешидай. Ина бардурои азиз овуш ҳамин нигаҳ кунед нохи ранги фонтанай овуш бовар куда. бачаё чаки ховуд набара ки мегзарем ба яди се квартираи арзон гӯш кунем бо диққат хишу гӯш кесен сарш кунам рафтем квартира фиши бардуро қардура дар шаҳри бохтар пештара қурғонтепа дихонага якум этаж кӯчаи кайҳонавардон гуфтагиай домои пешина хона ремонт кардагиай соҳиби квартира бардуро бисёр маълумот додагӣ нест фақат нависагие ки дихонага дар шаҳри бохтар кӯчаи кайҳонавардон хайр мисол касе харидор бошен занг зада маълумоти бештара мегирен нархи квартира бардурои азиз 215,000 сомон мега арзон мешава бовар ки нархи зур дукомната 215,000 сомон 1,50,000 рубл мешидай харидоро яниқ занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз монда набошед мегзарем ба эълони навбатӣ дӯстони азиз квартира десенаи шаҳри душанбе нигаҳ ки ремонтша нигаҳ ки чӣ хушрӯя ҳам як ҳолӣ намераса бовар ки маъқул шида квартира фиши бардуро қардура дар шаҳри душанбе якхонага панҷум этажа 42 квадрат зарнисор давдай дом навастройка хонара нав ремонт кардагиян соҳиби квартира мега ки ремонташ навай светаш ҳастай канализатсиядора ову свет ҳамаш ҳастай фақат ами кастум брукта мегирива медрои зиндагӣ мекунӣ як ҳолӣ намепартои тамом нархи квартира бардурои азиз 220,000 сомон мега 220,000 сомон 1,80,000 рубл мешидай харидорои конкретни занг бизанен номи канали Саудутиҷӣ саломаш барасонен я чанд видеоро аҳамият додам бардуро нависардан ки шаҳри хуҷанд ягон квартираи арзонтар монен бардурои азиз бардурои хуҷандим ина дӯстони азиз гӯш кунен ана квартирара гап мезанам дар шаҳри хуҷандай квартира фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри хуҷанд якхонага 4 этажда 23 квадратни метр дар шаҳри хуҷанд 31 микрорайонаш давдай бардурои азиз домои пешина хона ремонт кардагӣ соҳиби квартира мега ки як комната 4 этажда 23 квадрат 31 микрорайон кирпишни дом будай бардурои азиз нархша 190,000 сомон мега таргават мекадай пули урусиқати 930,000 рубл мешидай бардурои азиз $18,000 ина бо долларшан гуфтам шерои нар неки лайка фаромӯш накунед хотири ҳам чақчақҳои хотири ҳам меҳнатҳои мо дӯстони азиз 190,000 сомон 930,000 рубл номерои телефонаш аст занг бизанед қайди соҳиби хона маслиҳат кунед шогирд чойник чой дора ки бовар ками қиртиқома дар гирифт устод чой дора ҳами гилбазмора тамом ки баъд ана чой бихӯ хуб гап нест шогирҷон асмо навистай асмоҷон ҳама тарафа навистай ки гил дар болои мерседес на ҷавхират на гандам ина бардурои азиз аки мерседес мега на ҷав мехӯра на гандам ам хеле маъно дошта боша ку маънош чия бардурои азиз дар комментария бинависед нигаҳ ки чӣ мега асмо гил дар болои мерседес на ҷавхират на гандам 4 та 5 авиги мега қанта биза шеринар зинда бошӣ музика тв навистай ки гил дар дасти ошиқ лайка биза ба қошиқ и гилбаз ма гӯш кардам ам як гилбаз да ёдам зад гил дар дасти малика лайка биза ба вилка шакир навистай ки гилет гили паталок лайка задам ба шапалоқ дар чанде рафти гулафшон бошӣ дар кишвари худ шоҳи даврон бошӣ гар 60 ба 60 ою 70 чубот гар 100 равӣ ҷавону хандон бошӣ Саудутиҷӣ зинда бошӣ акай раҳмоналӣ худованд нигаҳбонат боша худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша мехонем дигаша дӯстони азиз акай санатлора гӯш кунед чӣ мега
ай гилистон як гили бехор мехоҳад дилам, ай сентри душанбе як духтари мошиндор хонадор сумдор мехоҳад дилам. қанд тавза шеринар боша ягон тамодам ҳе бугу. фарух ба фикрам ами айни гилбазгӯи ами савдутиҷида навистайда ами гилбазша нигоҳ кунен. гил дар дуруни расвора шур сағира успет кунем мега. ёвон сити нигоҳ кунен чӣ мега. чистона би ёвен мега. канали ҳамяка барои хонаҳои фурӯшия ё барои комментарияхонӣ. қанд табза шерина и канал барои любой чи ҳастай. хона мошин квартира замин гов хар biz любой чи шеринар барои реклама ай канал. анайра гилбаз меган охи анам хеле гилбазмои фасон бинависен. абдумуталиб нигоҳ кунен чӣ мега. гил баромад ай замин аҷаб гили нозанин дид нархҳои хонаҳо вазбин зад даромад дар замин. сироҷиддин навистае ки гил дар болои шифонер лайка биза ба фанер. ширфатир навистае ки гил дар дуруни ошхона мо кай мешида бошем соҳиби хона. сайҷамол навистае ки гилит гили береша лайка задум ба теша ба ин нархҳои хонаҳот ғарибӣ мара мекуша. хай дӯстони азиз ин имрӯз настирени буд бо хеле қаттон чақчақ кардам. хай ҳар хеле настирени я рӯз ҳаст я рӯз нест ҳамин хелайда. агар настирени боша камкам хидмам қатори ҳамин гилбазмо механдам да. дӯстони азиз аз куҷое ки хона роҳӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо мондам. хайна гилбазмои фасонам хондам. я бало кунен ҳамин лайкҳора то 2000 та кунен да ки шероинар барои ки ҳамин 15-20 000 одам моро тамошо мекуна ҳамагӣ 1000-1500 лайк аба чаму лайк чи хи баҷи қиш диле дур нарава шеринар дистана мегаза ами баҷиқ лайка я 2000 шава ола хеле комментар да бинависан ки лайко якара 3000 мекунем да. дӯстони аз хай дастгирӣ кунен. дастгирӣ шумо пешравии мо меган ку ам хеле я мисол гап ҳастай ку. хай бардорои азиз касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ карден. ва бардорои азиз хайрихиш мекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дастгирии моро фаромӯш накунен. дар комментария рақами 5 бинависен касе ки то охири видеоро тамошо кард. хай бардорои азиз.